зулфия урунова, сокини кӯчаи Мирзо Турсунзодаи Душанбе, пас аз таваққуфи бештар аз 10 сола бо гази табиии Узбекистон акнун чой меҷӯшонад ва хӯрок таҳия мекунад. сокинони ин кӯчаи Душанбе аз аввалин маҳаллаҳое ҳастанд, ки дубора соҳиби гази табиии Узбекистон шудаанд. Кор фармосудем, ҳамин фақат ки чой тода монда метавонем. Ин хел як ваяш пас, чӣ хел гӯям, давлениеш пас газамона. Хай раҳмат ки додан. зулфия мегӯяд барои ҳар метри мукааб гази табиӣ 1.70 дирам пардохт мекунанд. дар як моҳ ҳаққи истифодаи гази табиӣ ба 40 сомонӣ баробар мешудааст. ҳанӯз бо иллати муҳлати тӯлонӣ истифода нашудани лӯлаҳои гази табиӣ, сокинони дигар маҳаллаҳои пойтахт гази табиии Узбекистонро дарёфт накардаанд. Дар ҳамаи проверка кардан, трубоя билетон ки як пешина трубо як аварийни нашудагӣ мегуфта. Хай мо мана хел газое кушода проверка кардем. барои таъмири лӯлаҳои интиқоли гази табиӣ ба сокинони маҳаллаҳои пойтахт, корхонаи Душанбегаз ҳанӯз сармояи кофӣ надорад. аммо ҳамзамон теъдоде аз ошхонаvu тарабхонаҳо бо таъмиру аз навсозии лӯлаҳо бо сармояи худ соҳиби гази табиӣ шудаанд. пештар мо гази моеъ истифода мебурдем, яъне ки сжиженный гази мерафтем аз Газпрому, аз Фароз мегирифтем, ки мо да ӯ 1 литриш 4.5 сомон, аввал 3.80 мегирифтем, баъд 4.5 сомонӣ меғалтид. аммо як мошин ки мо уже гази природни Тошкента истифода мебарем, ки мо да як баробар, ки мумкин 2 баробар мо да арзон меғалта ин чиз. ҳоло бар изофаи теъдоди ками сокинон ва ошхонаву тарабхонаҳо, марказҳои гармидиҳии шаҳри Душанбе низ ба истифодаи гази Узбекистон рӯ оварданд. ҳаҷми воридоти гази табиӣ аз Узбекистон ҳоло расонаӣ нашудааст, аммо масъулони Душанбегаз дар суҳбати бидуни навор қимати ҳар 1000 метри мукааб гази табиии воридотиро $145 амрикоӣ гуфтанд. то замони қатъи пурраи интиқоли гази табиии Узбекистон ба Тоҷикистон дар соли 2012, корхонаҳои Тоҷикистон ҳар 1000 метри мукааб гази табииро аз Узбекистон то $350 амрикоӣ мехариданд. сокинон сар аз соли 2010 замони то $250 амрикоӣ баланд бурдани қимати гази воридотӣ аз Узбекистон комилан аз истифодаи он маҳрум шуда буданд. он замон солона Тоҷикистон аз Узбекистон то ҳудуди 600 миллион метри мукааб гази табиӣ мехарид.